Салом ҳазрати расул акрам, ҷаноби сарвари олам, имон ба номи поки худат, ба номи дидори хонаи худат аз даргоҳат умедворам вақт, саодат, умри дароз, имони комил, ризқ рӯзӣ фаровон. Худо хусо хусо фарзанддор кунад, хизматгор кунад. İftar fiyatı. İftar fiyatı. Bayağı yakın. من شردم شد خدا نمیدم خدا همانی شیر getirsin. Sağ salamat salamat olsunlar. Haydarım.